Салом алейкум ҳама каса бародарҷоно. Салом алейкум подписчикои муҳтарам. ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамин видеоя падилица кунем, то ки ҳар як бародари муъмини мусулмони мо ҳамин садои ма дар гӯши ҳамо бираса, ё ки чи зана чи мард. ҳамин рӯз як апашка занг мезана, мега дар Сахарева документ кардиян, чо кардиян, барои патент сдаваткунӣ рафтан, надониста чизиша буромада бачаҳо гуфтан шинос дорем ихе. Мақсад аму духтара фреб кардиян, 4000 ша гирифтиян, бо угражат кардиян, гапҳои везе гуфтан. И якумес бародаро, дуюмес ҳамин ҳамада бовар карда сум натиен дар дасти ҳеҷ кас, сум напартоен дар онлайни ягон кас. Мақсад то кортона буд накунам. Аввал кора буд кина бас сум бигирам. Бисёр одамо занг мезанем, мегем вез запретай уй када меша намеша. Мақсад ҳамин барои вез беҳад бисёр муроҷиат мекунам. муроҷиати мардум кишае ки пул рӯй кардем ака 100,000 веста уй мекунем, гуфтан накардан. пул рӯй кардем ака, меган паспорта проверка мекунем, накардан ака, меган пулоя мегиран 80,000 100,000 60,000 40,000 одамое ки ман медонам амхали шумо рӯй кардагиан дар ҳамин бародарои хидмон барои везда рӯй кардан. Ягон кас рӯй кардагӣ нест. ин ҳамин ҳозир як ман ҳамин видеоя барои чӣ кардистам, як бародар занг зад муроҷиат кард, мега ака, мега 80,000 як грузчик дар рӯй кардем, мега дар як завод, мега грузчика карточка бор мекунад, чӣ кор мекунад, мега ма амун бачара хандиданӣ нестам грузчик. Мақсад ягон чи не, просто чӣ мегум амун ба фикрам амун документатсияра ақлш мегирифт, ҳавай мерафт ягон юрист кор мекард ё ягон офисда мешишта. Амун ақлш ки намегира, амун 80,000 але ки я балокат гирифт. 3 моҳ шуда мега давондеста я занаки калона ахмақ карда шита я гудак. Гудак ту касе ҳасти, ай Аллоҳ битарс. Чо мекунӣ я занаки калона фреб карда бачата вез шавуй мекунам, гуфта пули ӯ занака бар намегардонӣ. 3 моҳ шуда айдуму давидеста дар як ҷо қатид кор мекунад. Ай худо битарс. пули ҳамун занака баргардон. Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон бародаро, ҳамада пул напартое, ҳамада бовар накне. Намедонам чӣ хелен, як хелта мегем раҳпулиҳои моро партоен, ақаллан то пештона файрод мекунен. Раҳпулия партоен мегем то пештона биёем, мегем 500 сумеша, 1000 сумеша, 100,000 80,000 дар як бадбахто мебурорен, мепартоен онлайн. Барои чӣ? ҳамира як хушрӯфи гир кунен. Аллоҳ нигаҳбонтон. Подписатса, лайк, комментариҳодан нависен, фикри ақидаҳотона фаромӯш накунед. Зинда бошед. Зинда.